азиз, ассалому алайкум. Як хабари беҳтарин барои миллати тоҷик. Ин хабар бояд миллати моро, тоҷикони дунёро боз ҳам муттаҳидтар кунад. беҳтарин хабар. ин акси Аҳмадшоҳи Масъуд аст. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарфарозгардонии собиқ вазири мудофиаи ҷумҳурии исломии Афғонистон, қаҳрамони миллии Афғонистон Аҳмадшоҳи Масъуд бо ордени Исмоили Сомонӣ дараҷаи 1. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, собиқ вазири мудофиаи ҷумҳурии исломии Афғонистон, қаҳрамони миллии Афғонистон, яъне ки Хуросон, Аҳмадшоҳи Масъуд барои мусоидат ва миёнҷигарӣ ба баргузорӣ ва саҳми бузург дар раванди истиқрори сулҳ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ордени Исмоили Сомонӣ дараҷаи 1 сарфароз гардонида шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе, 2 сентябри соли 2021. як хабари беҳтарин. бародарон, ҳамватанон, миллати тоҷик, муттаҳид шавед. ана ҳамин соату ана ҳамин вақт агар мову шумо муттаҳид нашавем, ҳамчун миллат, ҳамчун давлат метавонем ки аз харитаи ҷаҳон нест шавем, агар муттаҳид нашавем. тоҷикон ба пеш.